додситонии кулли тоҷикистон эълон кард аз шаҳрвандон хоста вобаста ба нарасонидани кӯмакҳои аввалияи тиббӣ, таъмин накардан ва ё надодани доруворӣ аз ҷониби муассисаҳои тиббӣ ва дорухонаҳо дучор шудан ба ҳодисаҳои ба тариқи сунъӣ камчин кардани маҳсулоти доруворӣ метавонанд ба телефони прокуратураи генералӣ ба рақами 235 1111 муроҷиат намоянд. ҳамчунин ин ниҳод таҳдид кард, ки дар сурати паҳн кардани овозаҳои бардурӯғ дар ин бора ба хотири ба таҳлука овардани аҳолӣ нисбати нафарони паҳнкунанда чораҳои қонунӣ андешида мешавад. радиои озодӣ гузориш дод, ки бархе аз пизишкон дар минтақаҳои дурдасти тоҷикистон маводи кофии тиббиву беҳдоштӣ надоранд ва баъзан беморонро бе либоси муҳофизатӣ муоина мекунанд. онҳо аз он нигаронанд, ки дар шароити густариши коронавирус худашон ба манбаи сирояти беморӣ табдил нашаванд. пизишкон гуфтаанд, дастпӯшу ниқоби тиббиро бо пули худ мегиранд. сандуқи байналмилалии пул эълон кард, ба тоҷикистон барои камтар кардани таъсири буҳрони бархоста аз вируси короно $189 миллион кӯмак мекунад. ин созмон дар баёнияи расмияш, ки дирӯз 6 май нашр шудааст, иттилоъ медиҳад маблағ барои пешгирӣ аз оқибатҳои бади иқтисодӣ ва иҷтимоӣ, кӯмак ба буҷаи тоҷикистон ва пардохтҳои ба сабаби пандемияи COVID-19 ба миён омада ихтисос дода мешавад. Payom иттилоъ дод, субҳи имрӯз 7 май аввалин ҳолати марг дар зиндон бо аломатҳои COVID-19 ба қайд гирифта шуд. ҷонбохта як марди 63 сола гуфта мешавад, ки 12 сол ҳукм дошта 5 солашро сипарӣ кардааст. ҳамчунин ҳамин манбаъ хабар дод, ки ба бунгоҳи тиббии зиндони рақами 1 ду дастгоҳи нафасдиҳии кӯҳна соли бароришаш 1961 овардаанд. хадамоти матбуотии раиси вилояти Суғд хабар медиҳад, ки шоми 6 май 10 бемори шифоёфтае, ки тӯли 2 ҳафта дар беморхонаи касалиҳои сироятии шаҳри Хуҷанд аз бемории илтиҳоби шуш пневмония табобат мегирифтанд, сиҳат шуда ба хонаашон баргаштанд. ин нафарон асосан сокинони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буда, ташхиси такрорӣ нишон додааст, ки онҳо комилан солиманд. азия плюс аз таъсиси маркази робитаи шабонарӯзӣ оид ба масоили COVID-19 хабар дод, ки дар он 30 нафар табибон дар ихтиёри тоҷикистониён қарор дошта, зимни тамос бо онҳо тариқи рақами бепули 311 дарёфти маълумот доир ба аломату тадбирҳои пешгирии COVID-19 ва посух ба дигар суолҳои зарурӣ имконпазир аст. ховар навишт, бо ташаббуси Рустами Эмомалӣ барои овардани доруворӣ ва лавозимоти зарурии тиббӣ, хатсайри махсуси чартерӣ аз Ҳинд ба Тоҷикистон ташкил карда шуд. мавод ба вазорати тандурустӣ ҷиҳати истифода дар муассисаҳои тиббии пойтахт ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ барои табобати COVID-19 ба таври ройгон супорида мешавад. бо ин хатсайр ширкати Orion Farm ҳам аз Ҳинд доруворӣ ва лавозимоти тиббӣ ба Тоҷикистон ворид кард. дар шарҳи ин хабар Payom навишт, ки ширкати Orion Farm ба худи Рустами Эмомалӣ тааллуқ дорад. раҳбари намояндагии Созмони ҷаҳонии беҳдошт дар Тоҷикистон, ки аз тарафи корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ба пинҳон кардани маълумот дар бораи вируси короно муттаҳам мешавад, овозаҳо дар бораи истеъфо ё тарки вазифа карданашро шарҳ дод. хонум Галина Перфилева дар мусоҳибааш бо Спутник Тоҷикистон гуфтааст, ӯ ба таври муваққат дар ин мавқеият қарор дошт, аз ин хотир аз вазифа барканор намешавад. радиои озодӣ хабар дод, хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон аз марказҳои хусусии тиббӣ хостааст, дар ин шабу рӯз нархи ташхиси беморонро аз 10 то 15% арзон кунанд. дилшод музаффарзода, муовини раиси хадамот гуфтааст, ба онҳо пешниҳод кардем, ки аз 10 то 15% қимати хидматрасониро поин биёранд. ҳоло талабот ба ин навъи ташхисҳо зиёд шудааст. корбаре бо номи Фирӯза Набиева дар гурӯҳи фейсбукии COVID-19 Тоҷикистон ному насаби 10 табиберо, ки аз маргашон дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар дода шуд, нашр кард, ки иборатанд аз Ватаншоҳ Раҷабов, Сатторова Гулнора,
ҷурақулов Шералӣ, Бақоев Рашодхон, Раҷаббоев Ҷурақул, Гадоев Гадо, Халифаев Абдурозиқ, Солиев Фатто, Дустматов Дустмуҳаммад ва Тураев Турғун. Пayom иттилоъ дод, духтари раис ҷумҳури Тоҷикистон ва ҳамзамон раиси дастгоҳи иҷроияи ӯ Озода Раҳмон як моҳи охир дар ҷойи кораш дида намешавад. ҳуҷҷатҳоро ба ҷои ӯ муовинаш Аҳтам Абдуллозода имзо мекунад ва ғайри Абдуллозода ҳеҷ касе бо ӯ тамос надорад. Он ҳам аз ҳарфҳои Абдуллозода, ки гоҳе аз раиса иқтибос меораду амрҳои ӯро мерасонад. бинобар афзоиши шумори шахсони сироят ёфта аз вируси короно дар Тоҷикистон, назорати сарҳадӣ байни Қирғизистону Тоҷикистон пурзур карда шуд. дар ин бора хабаргузории 24.kg бо истинод ба муовини сарвазири Қирғизистон Акрам Мадумаров хабар додааст. Азия Плюс бо истинод ба вазорати молияи Тоҷикистон хабар дод, ки ба суратҳисоби хайриявӣ дар сарраёсати хазинадории марказии вазорати молия боз шуда, то 6 май наздики 5 миллион сомонӣ маблағ ворид шудааст. ин маблағҳо ба ихтиёри вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои хароҷот баҳри роҳандозии тадбирҳои мубориза бо пандемияи коронавирус супорида мешаванд. маркази матбуоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод. то шоми 7 май дар Тоҷикистон 82 ҳолати нави сироятёбӣ аз COVID-19 ба қайд гирифта шуда, шумораи беморон ба 461 нафар расид. ҳамзамон давоми шабона рӯзи гузашта 4 ҳолати фавт сабт гардида, дар умум 12 нафар беморони гирифтори ин навъи нави коронавирус даргузаштанд. муҳаққиқи дидбони ҳуқуқи башар Human Rights Watch дар Берлин Владислав Лобанов гуфтааст: паймони байналмилалӣ оид ба ҳуқуқи иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ аз Тоҷикистон талаб мекунад, ки чораҳои муассири пешгирӣ, муолиҷа ва мубориза бо бемориҳои сироятиро татбиқ кунад. Тоҷикистон ин паймонро имзо кардааст. Лобанов ин ҳарфҳоро дар робита ба вазъи кунунии Тоҷикистон ва худдории мақомот аз ҷорӣ кардани карантини умумӣ рӯзи 7 май баён дошт, навиштааст Радиои Озодӣ. Payom иттилоъ дод, дар 2 рӯзи охир ҳадиақал 3 муаллим дар шаҳри Хуҷанд аз гирифторӣ ба вируси короно ба шаҳодат расиданд. гуфта мешавад, вирус байни омӯзгорони шаҳр бештар аз ҳар касбу кори дигар паҳн шудааст. Салому алайкум бинандагони азиз, бародарон. Хайр хушбахтона ин амо кор да бромадем да кор кардисем. Вирус чанду қисла рафтум қисла. ҳамҷада хушбахтона кор да бромадем кор кардисем ина. Фатина бародар. номи бародармо Мансур ҳамҷада ина фасад кор кардисем. Хайр бародар айдир найму айдирам. ина бо таҳда бахшо штаги анда. ҳама кор да уже. Ҳам кор да меброя. Хайр мо дуо мекунем ки ҳамаи бародарон хеле кор кунанд, хушбахт шаванд. Короче, зик нашаванда, Худованд нигаҳбон боша, ҳамашона дар паноҳи Худо бошем. радиои Payom. дар фазои сиёсат садои ҷадид. радиои Payom. илм, фарҳанг, навид. радиои Payom. машварат, баҳс, гуфтушунид. дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопayom.net